салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро якта каравани простой ёфтагем. солиш 97, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсалный, объем 1.6, коробкаш механик. ҳолати мошин хуб. бародаро мошин як солчи қариб ҳайно кардай. мотор, коробка ходовиш 100% буд, мақсад ки як сол пеш. 5 та баллони пачка дора. дари пеш электропакет. ҳуҷҷатҳои солонаш буд шидагиай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. наша 35 та мега. харидори аниқ боша бо арзонтараш мекунам. бародаро касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана ватсап ҳам ҳастанд. метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. эълони навбати мо бародаро трактори фурӯшӣ ҳастад. трактор Т28, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. трактор бародаро мотор, коробка ҳамаш 100%, баллонош нав, наха дуай, ҳолати кӯрида, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. наша 65 000 сомон мега. бародаро харидори аниқ боша биё мега ай пеш бина ҳай кунам, махур шав бо савдош мекунем. марҳамат бародарои харидор, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби трактор дастрас кунед. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дигар мошини мо бародаро ВАЗ 2109 ҳастай. солиш 97, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик. соҳиби мошин мега бародаро мошин ҳолатиш хубай, газу бензин 100% кор мекунад, наха дуай. қарор дорад дар вилояти Суғд, яъне ки ноҳияи Масҷои Навда. наша 9000 сомон гуфта истодай, бо савдо дора. бародаро марҳамат бародароне ки ариқ харидор ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. мошини навбати бародаро Астра F ҳаст, яъне хечибек. солиш 92, сӯзишвори газ бензин, кузов хечибек, объем 1.4, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. мошин бародаро нахадуай, мотор, коробка ходови шамсоза, баллонош 80%. мошин кам расхода бародаро, ягон камбудӣ надорад, нахаду ҳози 100% гашта истодай. соҳибиш бародаро Россия меояд, ба ҳамин хотир бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Панҷакен, наша 22 000 сомон мега, бо камтар савдо мешавад. бародаро касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, рақамҳои Россияда ватсап дорам, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки сечка пурсиде, марҳамат. солиш 93, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 2, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро мегӯяд беҳад тозаҳай, мотор, коробка ходовиш созаи, задагӣ писдагӣ надора. срочно сум дар коре, ба ҳамин хотир фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Восед, наша бародаро 45 000 сомон мега. харидори аниқ боша савдо мешавад танҳо назди мошинда.
илтимос бародаро беҳуда занг назанед. Касоне ки ани харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Hyundai Starex ҳастад, ки бисёртар бародаро мепурсанд. Солиш 2000 кузов универсални, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Чӣ хеле мебинед бародаро, краскаш, состояниш хубай, тозаҳай. Мотор, коробка ходовишам 100%, ягон камбудӣ надорад. То моҳи мая ҳуҷҷат дорад. Балоношам ҳолати хуб даҳанд. Салонаш тозаҳай. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша бародаро 35000 сомон мегӯяд. ягон мошинхари аниқ бошад, мегӯяд биё ай пеш бина, савдо мешавад назди мошинда. Марамат бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳоихи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.